Салом алейкум, не бародар, iPhone 15 Pro Max Таиланд додим, не бародар, ай куйбеша пачка iPhone 15 Pro Max Таиланд 1,5 ҳазор сомон. Қапшне калка шапка бакам, сурат севгазаги шашмутум. Не сурат севгазаги, пачка пачка 1,5 ҳазор iPhone 15 Pro Max Таиланд, на бародаро, 1,5 ҳазор сомон. Мегири центр Душанбе да катаги мекунӣ, мегардина. Ин акам чёткий, чӣ хела телефон ака? Сози хиён давода чӣ гуфтани? Интернет. Чёткий я? Ҳами кадме метунам бихара. Ина, не ира барои арӯсша харид, иша барои хича харид қабила. Не раисияи хе меқапиш, чӣ хела сурат севгазак дура, пачка пачка и светиш хадавояиш, иша барои янгара харидия. Я барои на марҳамат кардем, то бихарем. Ранг не бародар, як пиве шумо мегирам, мерам ина бародар. Одам чӣ гуфтани, биям гира нагира? 1,5 ҳазор ҳамиш хубае? Ина бародар, марҳамат, биям гирем магазин якай сипон қарған, бозори Фарон, дикони 121, магазин якай сипоне бародаро. Ина бародарҷону марҳамат, любой хел расцветкош ҳаст ина. Ина бародарҷону, любой хел расцветко ҳаст, бием гирем, бирем.